ба ҳама салом дӯстони азиз. Умедворам тансияту хонаобод ҳастед. имрӯза видеои мо оғоз меёбад аз анамин хел боронӣ, аз рӯзи боронӣ. Рости гап имрӯз ма бозор нарафта будам ки ба навор бигирам, ягон видео кунам. Барои ҳавай якчанд вай астае, якчанд чиз астае, нуқра астае ки барои фурӯш овардагиам. мавзӯи шумода нишон метиҳам. Бе видео намона канал гуфтам, имрӯза видеоро камакак дар бораи нуқраҳо мекунам. Бо мо бошед ва тамошо кунед. ана дӯстони азиз, анами коробкада амада барои фурӯш як амин шинос ки ами худаш ба фурӯши анами нуқраҳо машғулай ва пештар бисёр бор дошт мефурӯхт, този ки ҷоша маҳкам кардагиай ҳамон нуқтаи савдоша барои мо овардааст ки ягон мисол муштариёни магазинда ё ки ягон амин шиносо данишонте агар гиран анами нуқраҳора барои авай ма қабул карда будам, иҷа бисёр нест, якчанд донаяй. Аз сабабе ки имрӯз чӣ хеле нав гуфтам бозор рафтагӣ ки набудам, анами бе видео намона гуфта канал анами нуқраҳора вай кардам, гуфтам шумода нишон диҳам. Анами намуд нуқраҳо ҳастаи дӯстони азиз, анами зарду балдоқо нуқраян. Ино анамин вай нуқраи зард нархҳои ино 150 сомон, яъне бозордам ами хеле 150, 140, 130 ҳамхе дарёфт карда метавонед. ира бинед калон калони хушрӯван бисёр барои анами арӯсако зебандаяй боварӣ дорум ё ки барои духтарако анами намуд вайо балдоқҳо озима бо дигар намудошам нишон метиҳам. баъдан ай хеле ира вай гӯшбори тут меган ба фикрам. иам бинед чӣ хеле хушрӯвай. аз анами ҳаста и 80 сомонаи нархаш. як чизи дигар дӯстони азиз ки ҳози мо дастафка надорем тамоман, на дар ноҳияҳо, на дар Федератсияи Русия ва ё ки дигар давлатҳо. хулоса ана тамошо кунед, ана бинед анами намудо 80 сомонияй. ма ами тақрибан нархҳошона шумода гуфтаистам, нишон додистам ки дар бозорам шумо ами нархҳо ами чизора пайдо карда метавонед дар анамин тиллобозори хидмон. анамин нуқраҳоро ам хеле нархҳо кати пайдо карда метавонед. ана инамуча бинед чӣ хеле хушрӯвай. беҳад махдумда шахсан анамин чиз маъқул шид. як нуқраи зардай вайша бинед чӣ хеле хушрӯвай ами сохтуш. ино заргариян барои амо проба надоранд. чаллаҳое ки озима нишон метиҳам ва ё ҳамаш чиян проба доранд. ана ё надоранд анами нуқраҳое ки балдоқҳое ки ман нишон додистам ино бепробаян. ина тамошо кунед, озима бо ишам нишон метиҳам. касое ки маъқулай, касое ки пурсида буданд дар бораи нуқраҳо ина марамат бинед. ина инамудастай чӣ мегуфтан ира ино ҳамаш бо ном доранд. рости гап бисёриҳо медонанд вале ма аёдам биромадай рости гап ами номи анами намуд балдоқ ҳамаша ма ҳам хеле гӯшбораи калона балдоқ мегӯям. ана у намуд калонам 100 сомонай, майдош 80 сомон, оно кулулаи поёнуш 100 сомон, ана вайиш зарди калонуш боша балдоқа 150 сомон. ана тамошо кунед, инаи майдош 80 сомон. ай сафед дутаяй, ай балдоқи тут дутаяй. ино размерашон на калонай на майда, хел неким хушрӯвай ами ҳаҷми ами. баъдан инҷа якта комплектай озима чалашам шумода нишон метиҳам. и заводскоя и вай дора чӣ дора проба дора гӯшборш англиски замокай маҳкам кунакаш чам хушрӯвай комплекти нағзай аминеки озима бо вайшам нишон метиҳам шумода чалаша бинед. нигинаш нигини савзай, нигинашам хушрӯвай ҳами боша ба фикрам чалаш озима бинам бо аниқша шумода нишон метиҳам. бинед дӯстони азиз. баъд аз янаи чалои тоқае ки ҳастанд, чалоҳо 80 сум 70 сум нарх доранд.
анам хел анаҷа ма хато кардам. инаи будай комплекта ваиш чалаш ира бине у чалаи дигарама мондам ба ҷои ям нигинош савзай ана инамудастай бинед ами ранги нигина чихе хушрӯай инам чала 80 сум 70 сум нами чалош я бори дигар такрор мекунам. дӯстони азиз анамин ваё ами нуқрое ки ма шумода пешниҳод кардистам ози агар дар оянда бо агар савдои нақс шава дар оянда бо дигар намудоша меёрам. агар касе да писанд боша нависед бо ма абзор кардам меёра нишон метам нархоша шумо бинед. ана бинед чало чанд намудай ие ки кам мондагӣ буд бор мада додам ки ман нишон тим ана ин намудам бинед ранги каронаяй айш хушрӯвай нигиншам хушрӯваю хчам сохтуш хушрӯвай изделияш яму нигинаи савзе ки буд ҳамоай ҷада бо нигоҳ кунед ини хеле чалои касое ки мехоҳанд нежни боша ина и 50 сомон айне камакак хеле маҳини чалои нехе нафиса ки ам хеле буфура агар каседа ами намудош ҳастай 50 сомониян. баъд бо аз анаин астай анаин намудам бинед чихе хушрӯвай дилшам хучам якта нигина дора бо гирдошта нигинои майдаи сафед дора вай дора знаки бесконечность дора. ма ростига бами 8 ку знаки бесконечностай бижутериёша чи чала чи гӯшпоша ки миёрум хушрӯ мегиран амин муштариён нағз мегиран ҳами чиза харидорош бисёрай. баъд аз анаминам хушрӯвай ами вайша бине нигинаш рангш беҳад нағза изделияша бине чихе фасонай анаям 80 сомонай. дӯстони азиз ана мира бинед бо дар даст вақте ки бо мекунӣ аҷоиб хушрӯ меистанд и чалаҳо гӯшборо. рости гап мо ки ами занако бисёр дӯст медорам амин чизоро амин зару зевар анам хеле гӯшбору чала барои ҳавай ма имрӯз камакак гуфтам нишон тиём агар касе даб ки писанд боша тамошо кунам мисол ами чизора. баъд бисёр вақт мепурсанд амин подписчикон хоҳиш мекунанд ки дар бораи нами тоҷи кристалла чизош ё ки тоҷи зарина вай кунед ба навор бигиред. рости гап бисёр намин супермаркето ё ки намин магазиноям хеле калон бисёриёш иҷозати ба навор гирифтан наметиҳанд. аз анамин сабаб ҳар он чизе ки шумо дархост мекунем ман кӯшиш мекунам ки дар ҳамун ҷое ки мондан ба навор гирифта пешниҳод кунам. анами балдоқҳои зарди калона бинед дӯстони азиз дар бозор аз ҳамино чанд намуд нусхаҳош ҳастай бисёр ҳам хушрӯванд. анами корвонда тилобозорда касе агар видеои тилобозори мара тамошо карда боша я видео ма доштум дар бораи тилоо баъд анамин балдоқҳои 150 сомонаям дар уҷа буд. дар унҷа ман нишон дода будам уҷадам бисёр ами фасонош гуногун будан интихобуш васеъ буд. ира касое ки надида бошанд марҳамат ами канали мо дуроед дар ҷои видеоҳомон бо дар бораи тилобозор ҳастай дар уҷа рафта бо нархҳои тилоора бинед бо анамин балдоқҳора фасоноша бинед. инами комплектам бисёр хушрӯвай чалаша бинед дар дастам чихе ваяй зебандаяй. баъд на калонай на майда ами размераш миёнаяй ҳами размера бо ами англиски замокай маҳкамкунакаш вайш харидорош бисёрай. боварӣ дорум ки муштариёда писанд меояд боварӣ дорум ба шумо писанд омада ами чизо. хулоса имрӯза видеои мо анами буд дӯстони азиз. ҳар он дархосте ки шумо мекунед дӯстони ман ба назар гирифтагим ва ма дар навбати худ кӯшиш мекунам ки анами хоҳишҳои шуморо иҷро кунам оҳиста оҳиста якта ба якта. вале бисёр хоҳишҳое ҳаст ки аллакай ма видеои ура ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат дӯстони азиз аввал каналмон дуроед видеоро аз назар гузаронед аммо хоҳиштон агар дарёфт накардед баъдан бо нависед ма ба навор мегирам
бо нарх навошкати пешниҳоди шумо мекунам. боқӣ сарбаланду хунообод бошед. мондани лайкро фаромӯш накунед. хайр, то видеоҳои оянда моро интизор